анами намуд четвёркара мепирсен духтаро марҳамат нигоҳ кунен чӣ дорад. Турецки оригиналай 4 чӣ дорад. Марҳамат юбка, кофта, галстук, хулоса. Размерҳо чӣ хеланд? аз синфи 1 то синфи 5 размер ҳастай. Турецки оригинал кофтачкоша мебинед чӣ хушрӯчаят. Нархаш бошад 480 сомонай. Ҳамин чиз то 600 чандай. Лекин ина акция рафтестай 480 сомон то синфи 5. Ана ай синфи 5 болош чанд сумай? Ана ай синфи 5 то синфи чанда? Аз синфи 5 то синфи 9 инам хеле четвёрка доран. Нархаш 500 сомонай. Ана инчунин ана хеле двойкачо ҳастай 230 сомон турецки оригинал. Марҳамат борошон ҳамаш туркияй духтаро. Ина мино бовар кунен 230 додестиянку ҳамин чиз 350 кам нестай. Лекин и хоҳарак акция эълон кардагай 230 сомон двойкачои фасон то синфи чанда бошай ё? То синфи 5 размер ҳаста. Ина чомнаи сини сиёҳ сери ҳамаш ҳаст. Марҳамат интихоб кунед, доставкатон кунад ё ки биёен. Иҷа бозори автовокзалай тамошо бинед, бозори Сафариён, ряди Фонтан, 408 магазин. Даётон боша ма иҷа тез навор мегирифтам. Тез аксияҳои грандиозни сар метиҳам, борора тез арзон мекунанд. Ина марҳамат либосҳои мактабишон ҳамаш туркияй. Аз анами калготкиву мисол голфи сар карда то кофтаву костюму мисол сарафан ҳамаш турецки оригиналай. Кассе бори туркӣ мекофт инам иҷа биёен ё ки бинависен шуна доставкатон кунанд. Бозори автовокзал, ряди Фонтан меша. Ина рӯпарош Фонтанай. Анами 408 магазин. Сарафанои тоза турецки мепирсен духтаро. Ина нигоҳ кунен. Турецки оригинал анам хел сарафанои фасон то синфи 7-8 ҳастай. Размерои калонаш, яъне ки ина синфи 7-8 нархаш 280 сомонай ки 350 сомай дига ҷуда. Иҷада боша 280 сомонай. Ана ин размерои то синфи чанда 250 сомай? То синфи 5 бошад 250 сомонай туркия оригинал. Бе кофтачка тамошо бино. Нархи сарафанама дар назар дорум. Нигоҳ кунен. Турецки. Ина бисёриё туркӣ мепирсидан. Марҳамат ҳеччи намешава, якта мегиран, чанд сол мепиша гудак. Баъд нигоҳ кунен да чӣ хел моделакош необычни хушрӯвай. 250 сомон. Марҳамат турецки сарафан дар кортон боша. Автовокзал биёен, бозори Сафариён. Марҳамат мағозаи 408 ряди Фонтан айку духтаро рӯбарои Фонтан. Ира бинен айям тёмнасиниш ҳастай и моделам. Хулоса мана марҳамат сарафанои турки оригинал дар иҷа нархҳои хуб кати пешниҳод шудагай. 250 сомон, размерои калон бошад. Синфи 6-7-8 280 сомон. Марҳамат духтарако рақамо ҳаст бо нависен кати хучон ҳам суҳбат шавен. Боршон ҳамиқа бисёр омадагай выбор бисёрай. Шумо бо биёен аз наздик як буракак бинен да. Омада наметонен нависен доставкатон кунанд. Ҳар сол ма аз анами намуд калготки мегирам бовар кунен духтарам хушрӯвай ки барои кӯдакон мегирам. Ина марҳамат медонам ки бисёриётон аз анамин истифода мебарен. Анам хеле калготкиҳо мехарен кӯдакода. Хушрӯвай качестваш нағзай мисол шута кӯдак мепӯша. Мана бо омадагия ё запахҳоям хушрӯ дора бои фасон дора. Турецки 50 сомон. Марҳамат размеротон чӣ хеле калготкиёра? Ай 7 сола то 13-14 солара размер ҳаста. Ина марҳамат доставкаям доранд. Ина каседа дар кора нависен доставкатон кунанд. Хоҳен биёен аз наздик ина дида харидорӣ кунен. Марҳамат бозори Сафариён яъне бозори автовокзал ряди Фонтан 408 магазин. Ин магазина духтаро шумо медонен ки ман хеле шид фақат навор мекунам. Борои арзон бисёр дора. Ина бо мактабиам овардиян арзон барои шумо. Баъд ин хел голфикоям бидай. Голфикотон чанди? 25 сомони мана голфикакои фасонакам овардагиян. Доставка ҳастай. Марҳамат интихоб кунен даравакак бурда шумо дарасонанд. Вай равинен расветкошка чӣ хел хушрӯчаян. Мана 25 сомон. Анам хел кофтачкои хушрӯ омадагиай духтарако. Бори Ташкенту Бишкеку Туркияй нархошон аз 50 сомон сар мешава. Мана нигоҳ кунен.
то 160 сомона. 160 сомонаҳош ҳамое ки оз 220 сомонае ку туркӣ ана мунояй иҷада 160 сомонай марҳамат хоҳен ина 50 сумашам дора 60 сумашу 80 сумашу немё 50 сума ва ира бинени қа хушрӯчаян марҳамат духтаракои азиз биёен бозори Сафариён бозори автовокзал ряди фонтан ина 130 сомонаи турецкия гуанҷу денизай диден духтаро иш чи 130 сомонян эхшруа духтаро нигоҳ кунед инаи 100 сомон будай диден чихе фасонакай ай 50 сомон сар мешавад то 160 сомона ана ёяя 160 сомон мана турецкиёра бинен духтаро 160 сомон чихе хушрӯчай ай синфи як сар карда то синфи 8-9 размер ҳастай немиёша 160 сума турецкиёи оригинал марама духтарако ҳичи намешава беҳад сифатҳои зур дора биёен бозори автовокзал ряди фонтан 408 магазин рақамо ҳаст хоҳен нависен доставкатон кунанд ай 50 сомон то 160 сомона иҷада боша духтаро ма шумода юбкои туркӣ нишон метиҳам ина нигоҳ кунед чанд вақт буд либосои мактабӣ нишон метам туркӣ камая выбраш лекин инами нуқтаи савдода тамоми борои мактабишон турецкия марҳамат ина юбкора бинен юбкошон 150 сомон 180 сомона турецки оригинало аз синфи як сар мешава то синфи 8-9 ҳастай размер марҳамат ина дар кортон боша туркӣ ина биёен инами нуқтаи савдо ҳамаи либосои мактабӣ туркия ҳамин калонои 180 мана марҳамат биёен бозори автовокзал тамошобина бозори Сафариён ряди фонтан 408 магазин я бурак выборшона бинанда интихобшона бинен чихе бисёрай мана ҳамаш турецки мол мана кадомша мегирен хушрӯ ҳичи намешава интихоб кунен дар ва как доставкатон мекунанд ё кина кӯдакотона биёренда либоси туркӣ гирифтанӣ бошен ин инҷа биёрен ай ҳами калготкиву голфикаш сар карда ба такпушу ба ҳамаи чиз турецкия марҳамат нависеншона духтаро сарафан юбка брукам хеле чизои туркиро ма шумода нишон додум либосои мактабира анака нигоҳ кунед анам хел пиҷакои турецкиам ҳаста иҷада пиҷакои ҷудогона барои мактаб ай ҳами синфи як сар мешава то синфи 6 размер ҳастай моделора бинед чанд 4 моделай 5 моделай беҳад хушрӯанд хулоса нархошон 200 сомонай духтаро туркии оригинал 280 кам нест амубор лекин ино 200 сомонӣ метиҳанд ина дар кортон боша биёен баъд ана брукошонам ҳаст турецкианам брукотонам брукошонам туркӣ марҳамат нархо чӣ хелай 180 сомон биёен бозори Сафариён яъне бозори автовокзал ряди фонтан 408 магазин мана бинен чихе хушрӯа брукошонам ҳамаш иё размерашон чихе боша ай синфи 1 то синфи 6 7 размер будай брукода мана баъд духтаро нигоҳ кунед ма шумода костюм нишон додум шумо худтон метонед ки юбка кати падбор кунед ина брукати ҳатто сарафано кати сарафаношона бинен чихе бисёрай хушрӯанд туркиян оригинал марҳамат интихоб кунед омада натонед нависен бурда расонантона инами юбко духтаро турецки оригиналай марҳамат и боро аллакай тамом шид қариб яктаи дутаи мондагай акция кардан 180 сомон буд ҳозир 100 сомон кардагиян аз синфи як то синфи ами 6 где-то размер дуруст мегирад ина марҳамат каседа дар кораи туркияи оригинал нависеншона доставкатон кунанд ё ки биёен иҷа биёенда инами либосои туркӣ хариданӣ бошед барои мактаб ай ҳами сарафан сар карда ба кофтаву ба гуфти гапо калготкиву дигар чизошон ҳамаш турецкия сумкаам дорен туркӣ сумкаошон туркӣ не дигар чизора ҳамаша туркӣ меёбен иҷа бозори автовокзал бозори Сафариён яъне ряди фонтан 408 магазин инамино ҳамаш 100 сомон шудагия нигоҳ кунед чихе хушрӯай марҳамат нависеншона доставкатон кунанд қабуракои навомадаира бинед духтаро лентичкои фасон и бори гуанҷуа и параш 30 сомоная бори гуанҷу нигоҳ кунед чихе хушрӯчай ҳозир бо параш 15 сомонаям ҳаст мана ин моделако параш 15 сомон иам гуанҷуай мана 15 сомон параш марҳамат дар кортон боша ҳатман дархост кунед доставкатон мекунанд ё ки 30 сомон параша мана бинед бори гуанҷу тамошо бино бозори Корвон
бозори Сафариён, бозори автовокзал тамошобино Риади Фонтан 408 магазин. Марҳамат, биёен аз наздик бура кушона биненда. Чӣ хушуча ва иқа хушуча и параш чанд сомон? Параш 30 сомон, ина бинен духтаро бантикои фасон. Ҳамаш бори гуанҷуай, ҳамаш бори оригиналай, ҳам заколка кати ҳастай, ҳам резинка кати ҳастай. Марҳамат, дар кортон боша. Ними 408 магазин биёен Риади Фонтан. Ё ками нависен шуно дар ва как шумода равон мекунанд. Агар шумо иҷа биёен ку духтаро ҳам қадар борои фасон бисёр доранд. Ҳамаи чӣ меёбен? Ҳам ба ҳазур нигоҳ кунед иҷа чӣ хеле одами хеле талпа нестай да, ҳам нархошон мисол дастрасай, арзонай. Ҳам бора ба ҳазур мепӯшонен кӯдакотонда, интихоб мекунен, баъд харидорӣ мекунен. Лекин агар омада натонистен, бинависен, доставкатон кунанд. Марҳамат. Сумкои фасон омадай, духтаро нигоҳ кунен. Беҳад хушрӯ, марҳамат, ина касседа дар курай. Медонед нархошон чанд сомонай? 80 сомон, 100 сомон, 150, 200. Ай ҳама қиматаш 200 сомонай. Як бора как шумо бинен иқа хушрӯча яъни сумкошон. Духтаронашам астай, писаронашам, и бозори Корвон нест тамошобино. Марҳамат, бозори Сафариёна, яъне бозори автовокзал, Риади Фонтан 408 магазин. Мана ана рюкзакои хеле фасонош 80 сомон. Доставка доранд ва уболора бинени қасм кохшро. Мана доставка доранд, касе доставка хоҳа ҳамея 200 соматона. 150 сомай хушругиша ден духтаро. Мана 150 сомон. Бадана иҷара бинен чӣ қасмкои хушрӯ доранд. Я богиранаш. Я чанд пула? 150 бо 100 сомонаям доранд. Марҳамат, дӯстони азиз. Ана мехасумкои хушрӯ. Навията калона гуфти 100 сомонай ку кадом буд? Ина нигоҳ кунед. Ина бинен духтаро чӣ хушрӯчае. Ними 100 сомон будай. Диден? Марҳамат, дар кортон боша духтарона, писарона ҳамаи расветка, ҳамаи модело аҳози боло даян сумкотон. Нигоҳ кунен ва ина миё 100 сомая ҳамаш. Хушрӯай духтаро. Марҳамат, бозори автовокзал ки омаден, бозори Сафариён. Инами нуқтаи савдо биён Риади Фонтан 408 магазин. Иҷа тез чӣ хеле медонен аксияҳои зур дора. Ман аз иҷа бисёр навор мегирам. Медонен ки чӣ хеле бороро арзон метиҳанд. Ина марҳамат, аксияи навбатишон 150, аксияи навбатишон анами хел либосакои фасони мактабӣ барои шумо. Доставкам доранд. Агар омада натонен, нависен шуно доставкатон кунанд. тамошобино, бозори Сафариён омадагием, бозори автовокзал, мисли ҳар вақта дукони 408 Риади Фонтан. Марҳамат, ҳамқа сумка, сарафан, либосакои фасон бисёр омадагиай. Озима ҷудогона навор гирифта, ҳамаша шумода нишон метиҳам. Калготкиё ҳамаш голфи, калготки ҳамаш турецкиан. Мана нигоҳ куненда иҷада инчунин топику дигар чизакоям ҳастай. Сарафанчикора бинен охи чӣ хеле интихобаш зиёдай. Ҳамаш бори туркӣ. Ина бисёриё турецкӣ мепурсанд формаҳои мактабӣ. Анами нуқтаи савдода тамоми борошон туркияй. Марҳамат, кофтичка дар курайтона. Мисол тройка, четвёрка дар курай, двойка дар курай. Ҳамаш ина турецки нависен шуна доставкатон кунанд ё ки биёен аз наздик мисол бинен духтаро. Кофтичка бори вайам доранд духтаро. Бори Бишкеку Тошкентам доранд, не ки сарафану, ана юбкаву, пиджаку хеле чизо ҳамаш турецкиай.